Ассаламу алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ҳамватанони азиз, рӯзи шумо ба хайр боша. Умедворам ки ҳама кас аз сиҳату сарбаланд ҳастед. пайғоми ман ба тамоми милисаҳои Тоҷикистон, барои милисаҳои чиркинак. милисаҳои номуҳтарам, шумо дар ин ҳукумат кор мекунед. ҳаст чизе ки аз боло фармон медиҳам, шумо иҷро мекунед. зулма, ситама, фоҳиша, ҳар ифлосие бухоҳед шумо мекунед. барои ҳамин фасодкоритон шумо ҳар моҳ чанд пул маош мегиред? Чанд пул маош мегиред? 600 сомонӣ зиёд намегиред. 600 сомонӣ мегиред. бо агар 200 сомонӣ дига мардум ғорат бизанед, 700-800 сомонӣ мегиред. агне ин чӣ мешава? як пули ғашт ҳаром. ҳамона бо луқмаи ҳалол намехӯред. ҷандои хар дар танатон, дар болои шонаотон тугмои оҳанӣ мондагӣ 24 соат чар мегем, чар ай боло фармоши мерем, хонаи мардум мисли саг бор мегардед. ин намемонӣ ба амрӯзатон. ин шарм бидоред. ман медонам ки ин аз рӯи нодонитона ин коре ки шумо иҷро мекунед. ва ӯ либоси харе ки мепӯшӣ 24 соат дар хизмати мушрик ҳастид, на дар назди худои иззатдорӣ, на дар назди мардум, на дар назди ҷомеа, на дар назди ҳамун падар модартам иззат надорӣ. ҳамун гапа дар ҳамун занат намегузарам. вақте ки ту беномусу даюс либоси мусалмониро мепӯшӣ, дар ҷомеа истод мешӣ, ҳама оши хуб мегирӣ. ҳеч нагирӣ, 1-2 сомонӣ мегирӣ ки ҳалол луқмаи ҳалол мегирӣ. ҳам дар назди худо иззат пайдо мекунӣ, ҳам дар назди мардум, ҳам дар ҷомеа, дар назди падару модаратам, ҳамун дар назди зантам, ҳамун хона будур, ҳамун занактра мисли инсон пешвоз мегира. то ки аст ихта ҳариф метарошӣ? ту ки? ҳамун яду либоси ҷанди хар дар танад, ҳамун ҳола. ман шарм медорам шуморо мебинам. ту ки ҳасти бо ҳавои даҳа мекунӣ, хона ба хона мегарди, мисли саг бори мардума рӯза метин. ман инра яқин медорам ва боварӣ комил дорам ки рӯзе ки миллат мехезад, вақте ки мардум, ман хусусан вориди хона бошам, ӯ ҷанди харати 100% ай тарста ку аз баданат мегирӣ, барканор мекунӣ, мепартоиша. ана рӯзе ки ман омадам, ту ҷандаи хара напарто, уҷа ман тара мебинам ки ту ки ҳастӣ. ман медонам ки ту як номарди, аз тарста бифаҳме ки шери Аллоҳ омада дохили хона шуда, ту 100% ӯ ҷандаи хара аз баданат мегирӣ, барканор мекунӣ. шарм бидоред. ҳамун ҳолаи ман ҳоли шуморо мебинам, дилам барои шумо месӯзам. як ҷандаи хар дар танат, бо дутаи дига дар боло тугмои оҳанӣ чар чар, бо як галструк, яъне латаи дигар бастагӣ дастмол дига дар дуруни чирк. ҳамун ҳола зиндагӣ ҳалол кардан дар кора, ӯ ҷандаи хара барканор кардан дар кора, либоси мусалмониро пӯшидан дар кора, пок омада дар ҷомеа, дар паҳлӯи мардо истод шудан дар кора. ӯ дар ин ватан, дар ин замин барои миллат хизмат кардан дар кора. ки қадр дар назди мардумам дошта бошӣ, дар ҳамун назди падару модаратам, дар назди ҳамун зантам як қадр дошта бошӣ, дар назди Аллоҳ иззат дошта бошӣ. ай дуруни ай рӯи ҳамун чиркинитона, ай рӯи ҳамун фасодитона ки зулму ситам ба мардум мекунед, ҳама ай рӯтон безора. ҳама аз 1000 бор 100 бор лаънатон мегӯям ки буз омад хонам, и буз омад мега, иш рӯзум надод, и бузаш рӯзум надод. то куҷора шумо даст мебардоред? ту ки ҳастӣ? шумо ки ҳастед? аз куҷо пул мегиред? мардум набоша, пул аз куҷо пайдо мекунед шумо? бо як коғаз дигар мери ба номи дастфарани ихта нишон метӣ, войма мекунӣ. уҷа зана дар таи пои хитои ховай беномус, як ҷанди хара пӯшидагӣ, бо
کاتگی کرده با هه کرده من فلانیو گفتم میگردی میخونی مردم من مفتی شما فلانیو تو هیچ کس نیستی یک گیخری هیچ کس نیستی تو یا تقمی خر در تنت 600 سومونی معاش میگیری 24 ساعت در خدمتگار کی هستی یا بدین هستی آجان وقت توبه کنیم اون لباسای جندوی خر است بدنتون برکنار کنید لباس پاک مسلمانی بپوشید به در پهلوی در بری ملتون بشینید ببینید کسی حق او را انتخاب کنید در برای میستوشین حکمرانی کنید در اون وطن خدمت کنید فکر نکنید که رژیم رحمانوف یا حیات طول میکشه نه این خطا است من از اقبال لاهوری یک شعر گفتنیم چراغ ظلم ظالم تا دم محشر نمی سوزد اگر سوزد شب سوزد انشاءالله شب دیگر نمی سوزد با گپای ما میین دیر تا میشه بعد پشیمون میشیم موضوع ما به همین به انجام میرسد هم وطنان عزیز همه شما را در پناه الله سبحانه و تعالی میسپارم خداوند همه ما و شما نگهبان باشد تا برنامه دیگر السلام علیکم و رحمت الله و تعالی و برکاته